ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. хушхабари имрӯзаро гӯш кунед то охир. имрӯз шанбе 11 январ, $100 баробар ба 1094 сомониву 34 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1196 сомониву 87 дирам. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам барои дастгирӣ дар видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед ва хушхабарҳоро интизор бошед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 110 сомону 50 дирам аст ва фарду чанд мешавад мо ҳамашро бар шумо гуфта медиҳем. ноумед намешавем. иншоалло курси рубл рӯз то рӯз боло рафтестай. муборак бошад. салом дӯстон. санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.